салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешрави мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Toyota Premio аст бародаро, соли 2003, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.8, коробка автомат, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро тозаҳай, мато, коробка ходовой 100%, задаги пистагӣ надорад. салонш тоза, балонаш ҳолати хубда қарор дорад. мошин бе ягон расходи камбудия бародар, фақат мешини ҳай мекунӣ. қарор дорад дар Федератсияи Россия, яъне ки тарафҳои Краснояр аст бародаро. нарша 750 000 рубл мегӯяд. хайдори аниқ боша муомила дорад. варианти алиши аст ки ба мошинои дар Тоҷикистон буда алиш мешаванд. мошинои Toyota Corolla, Toyota Camry ё ки Mercedes объёми боша бародаро алиш мекунад. касоне хайдор аст ё ки мошини алишӣ дошта бошед, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. мошин навбатӣ бародаро ВАЗ 2114 аст, соли 2008, сӯзишвориш бензин, кузов хечибек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. бародаро мошин бензини холияй, дета запаска дорад, балонаш ҳолати хубда қарор дорад. дедари пеш электропакет, краскаш тоза. состояние мошин бениҳоят хубай. бародар дастарошна сум дар корай, бо ҳамин сабаб фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Нуробод, нарша 22500 мегӯяд. хайдори аниқ боша бо муомила дорад. касоне ки хайдор ҳастед, рақами рӯи экранда ватсап ҳам дорад, метавонед ки тариқи ватсап маълумоти пурратара ҳисоби мошин дастрас кунед. дигар мошини мо бародаро каравани парастой аст, Opel Astra F, солиш 97, сӯзишвори газ, бензин, кузов универсалӣ, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро 100% ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка ходовой ҳамаш тоза, на ходовой. ҷош дазавадӣ мешавад. бародар дастарошна сум дар кора фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 26 000 сомон мегӯяд. ягон мошинхари аниқ боша мегӯяд биёй ай пеш мошина бина, ҳай кина, маъқул шаб бо савдош мекунем. бародароне ки хайдор ҳастед, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. касоне мошин, хона, замин дошта бошед, дар номерои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. дигар мошини мо бародаро BMW X5 аст, ки бародаро камтар дар навистагӣ буданд. як Toyota Gem, соли 2009, сӯзишвориш дизел, кузов внедорожный, объем 3, коробка автомат, ҳолатш беҳтарин. мошин бародаро қоидави айвагон гирифтагӣ, як дастхати гаштагӣ, ҳама наворотош кор мекунанд. мошин бе ягон расходу камбудия, 10 моҳ ҳуҷҷат дорад. краскаш нав, тонировкарам дорад. мошин чӣ хеле гуфтем, бе ягон расходу камбудӣ бародар, фақат мешинӣ, ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. рости бародаро пурсиде ки мақсад BMW X5 монед, гуфтем беҳад қимат ҳастанд. якта мақсад ки арзонтар ша гуфтем, састани хуб ша. нарша 155 000 сомон мегӯяд, бо муомила дорад. марҳамат бародарони мошинхар, рақами рӯи экранда занг занед. салони кожинӣ дорад. Daewoo Matiz аст бародаро, соли 2003, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хечибек, объем 0.8, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро находу, климаконтрол, мультирул дорад. мотор, коробка ходовоиш 100%, як апай бародаро, танҳо занак ҳай кардаги бародаро, такси задагӣ нестай, ягон кори вазмин кардаги нест бародаро. сорошна сум дар кор шудагӣ фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
нақша 22000 сомон мега хайдори аниқмуша бо муомила дора. марҳамат бародарои хайдор, касоне ки хайдор ҳастед бораи маълумоти паратара ба даст овардан рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. бародарон мо бисёртар трактори МТЗ мепурсиданд. як гуфтем трактори МТЗ 80 солиш 98 бародаро, сӯзишвориш дизел, коробкаш механик, ҳолаташ находу. трактор бародаро 100% кор мена. кадме мега хайдори аниқмуша занг зани маълумоти бештара бо телефон метавонед ки дастрас кунад. қарор дорад дар шаҳри Панҷакен бародаро нарша 80000 сомон мега. ягон хайдори аниқмуша бия мега трактора ай пеш бина ҳай кина маъқулша мега бо арзонтараш мекунем. бародароне ки хайдор ҳастед барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақами рӯйкунанда занг занед маълумоти праваниқтара аз соҳиби трактор дастрас кунед. ин баъди якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳоихи мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародарони каналда меҳмон ҳастед ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешраи мо аст. хайр то наворҳои оянда.